салом, ман Ганҷине Ганҷ шуморо бо мухтасари рӯйдодҳои сешанбеи 18 август ошно мекунам. шӯъбаи умури дохилии ноҳияи шаҳри Туз мегӯяд, гурӯҳе аз ҷавононро бо иттиҳоми боло кардани парчами сиёҳи монанд ба парчами гурӯҳи давлати исломӣ дар рӯи муҷассамаи Исмоили Сомонӣ дар маркази ин ноҳия боздошт карданд. навбадори шӯъба рӯзи 18 август ба радиои Озодӣ гуфт ки дар ҳоли ҳозир бозпурсии афроди боздоштшуда идома дорад ва маълум нест ки онҳо ин корро барои чӣ карданд. мақомоти Тоҷикистон хабарҳои марбут ба боздошти пайравони эҳтимолии гурӯҳи давлати исломӣ дар кишварро аксаран пинҳон мекунанд ва ё баъд аз гузашти муддате дар телевизионҳои давлатӣ нишон медиҳанд. рафтани бештар аз 500 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон ба Сурияву Ироқ ва пайвастани теъдоди зиёди онҳо ба сафи гурӯҳи давлати исломӣ мақомоти Тоҷикистонро водор кард тарғиботи густардаеро алайҳи ин гурӯҳи даҳшатафкан ба роҳ монад ки идеологияи ифротӣ ва бо қатлу куштори бераҳмонаи мардуми ғайримусулмон шинохта шудааст. Ричард Ҳоугланд, дипломати баландпояи амрикоӣ ва собиқ сафири Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон, ки ахиран аз кишварҳои Осиёи марказӣ зиёрат кардааст, дар мусоҳиба бо бахши узбакии телевизиони Садои Амрико гуфт, ки хатари гурӯҳи давлати исломиро набояд нодида гирифт. вале айни замон Ҳоугланд ба суоли хабарнигор Навбаҳор Имомова чунин посух дод: мо бояд хатари Даиш ё гурӯҳи давлатии исломиро ҷиддӣ бигирем, чун хатари навест, ки на танҳо ба мо, балки ба кишварҳои зиёд дар саросари олам таҳдид мекунад. омилҳое вуҷуд дорад, ки бояд нигарон бошем, чунки теъдоде аз шаҳрвандони кишварҳои Осиёи марказӣ ба Сурия рафта барои гурӯҳи давлатии исломӣ меҷанганд. дар ниҳоят онҳо ба кишварҳояшон бармегарданд. ҳарчанд мо бояд эҳтиёткор бошем ва ба ин хатар таваҷҷӯҳи ҷиддӣ бидиҳем, аммо ҳоло ин як хатари бузургу ҷиддӣ барои амният, ҳукуматҳо ва мардуми Осиёи марказӣ нест. Ҳоугланд, ки 2 соли ахир вазифаи ёвари муовини котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар умури Осиёи ҷанубиву марказиро бар уҳда дошт, тасмим гирифтааст ба ҳамин зудиҳо кори давлатиро канор гузорад. вазирони адлияи кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шанхай дар душанбе ҷамъ омаданд ва масоили ҳамкориҳо ва таъмини волоияти қонун дар кишварҳои узвро баррасӣ мекунанд. хабарнигори радиои Озодӣ аз маҳалли баргузории ин нишаст толори Китобхонаи Миллии Тоҷикистон гузориш дод, ки вазирони адлияи Русия, Чин, Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистону Тоҷикистон ва ҳамчунин намояндагони кишварҳои нозир Афғонистон, Ҳинд ва Покистон дар ин нишаст ширкат доранд. баррасии дурнамои ҳамкориҳо миёни вазоратҳои адлияи кишварҳои созмони ҳамкориҳои Шанхай ва таъмини волоияти қонун, ҳамоҳангӣ дар қонунгузориҳои кишварҳои узв аз масоили матруҳа дар нишасти душанбе аст. рӯзи 18 август, ки ба зодрӯзи Абуалӣ ибни Сино рост меояд, дар Тоҷикистон ҳамчун рӯзи табиб ҷашн гирифта мешавад. ба ин муносибат дар Вазорати ҳифзи тандурустӣ ҳамоиши бузурге барпо шуд. дар ин ҳамоиш вазири ҳифзи тандурустии Тоҷикистон Нусратулло Салимзода пеш аз ҳама ба табибони ҷавон муроҷиат карда, аз онҳо хост, ки дар иҷрои корашон масъулиятро эҳсос кунанд. додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе рӯзи 18 август Аминҷон Гулмуродзода, корманди маркази таҳқиқотии журналистии Тоҷикистон ва писари марҳум Пайванди Гулмурод, декани собиқи факултети журналистикаи Донишгоҳи Миллиро бо ҷурми сохтакории ҳуҷҷат 2 сол аз озодӣ маҳрум кард. Гулмуродзода баъд аз эълони ҳукмаш дар толори додгоҳ ба ҳабс гирифта шуд. дар арафаи муҳокима Аминҷон Гулмуродзода итминон дошт, ки додгоҳ бегуноҳиашро собит мекунад. аз моҳи апрел то моҳи июл раёсати амнияти шаҳри Душанбе пеш буд ва баъди анҷоми парванда онро ба прокуратури шаҳри Душанбе фиристод, ки ҳоло намояндаи ин мақомот дар суд ба сифати айдодкунандаи давлатӣ иштирок дорад. ба иддаои мақомот ман соли 1989 бо кӯмаки падарам Шодравон Гулмуродзода Пайванди Гулмурод аз бахши сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандии ноҳияи Рӯдакӣ барои худам шаҳодатномаи таваллуд дастрас кардам, ки он қалбакӣ будааст. вале агар моҳияти парвандаро баррасӣ кунем, чунин хулоса ҳосил мешавад, ки маро барои одам будан ба суд кашиданд.
امینجان گلمرادزاده 1 ینوری سال 1982 در شهر دوشنبه تولد شده. سال 2003 فاکولته روزنامه‌نگاری دانشگاه ملی تاجیکستان را ختم کرده است. روز دوشنبه در تاجیکستان هفته مد آغاز یافت. مهمانان در هتل شراتون دوشنبه با نمونه‌های لباس ملی برای موسم تیرماه و بهار سال آینده آشنا شدند. تمایل اکثر طراحان امسال به جلب و ترغیب مردم به ویژه جوانان به پوشیدن لباس ملی بوده است. خواهش ما همین است که خودمون رو ملتمون رو برداشتن، لباس فرهنگ ملی رو برداشتن، لباس‌های ملی رو نمایش دادن. باز به دولت‌های دیگر هم معرفی کردن. در برابر ترغیب لباس ملی این گونه چاره‌بینی‌ها امکان می‌دهند که طراحان جوان خود و محصول دستشان را در معرض عام گذارند. و هدف اساسی گذراندن چنین چاره‌بینی در آن است که در بین جوانان و دریافت نمودن استعدادهای جوان و طراحانی که مثلا برای در صحنه‌ها نمایش دادن لباس‌های خود نیاز به کمک دارند. در هفته امساله مد دوشنبه طراحان جمهوری قرقیزستان هم اشتراک می‌کنند. در شهر کلاب ساختمان حوض پوشیده آببازی در حال انجامیابی است و قرار است در روزهای سفر پرزیدنت امامعلی رحمان به کلاب رسمی گشایش آن برپا شود. این حوض با حجم 50 به 15 متر ساخته شده، چقوریش 3 متر خواهد بود و جوابگوی معیارهای بین المللی حوضهای شناوری می باشد. با گفته مقامات این حوض در آینده نه تنها محل برگزاری سبقت‌های ورزشی سطح جمهوریوی و بین المللی بلکه مکان دوست داشته فراغت ساکنان تمام گوشه‌های جمهوری خواهد شد. و اخبار از این هم بیشتر در سامانه رادیو آزادی و در صفحه‌های ما در فیسبوک، توییتر، یوتیوب و ضمیمه مخصوص رادیو آزادی برای تلفن‌های همراه.